салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Бародаро, дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. Бародаро, пеш аз видеоро сар кардан як видеоро дастгирӣ мекунем, лайк шапакш мекунем. Бародарҷоно, касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ёин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. дастгирӣ кардани шумо танҳо лайк мондан мебошад. бародаро, лайкҳои бепула як хабар бигирем. бародаро, якм мошини фурӯши мои Mercedes Benz бошад ки соли барори 2001, объеми мотор 2, сӯзишвориш бензин, газ, коробка пайдашаш механика дар ҳамҷосои мошин футаст, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бе ягон камбудӣ, ходовои нав, 4 баллон нав, боз савдо мешавад, мотор дисечка, состояние мошин беҳтаринай, ходовои падовои ҳамаш 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 40 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 383 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. дуюм мошини фурӯши мо Opel Astra G мебошад ки соли барори 6999, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка пайдашаш механика дар ҳамҷосои мошин футаст. Astra G состояниш нағз, тоза, молодиёжния, кадагӣ ҳуҷҷатош 8 моҳ, 4 диска, 4 баллон навай, ходовояшам навай. илтимос беҳуда занг назанед, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 45 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 430 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. сеюм мошини фурӯши мои Mercedes Benz бошад ки соли барори 6999, объеми мотор 2, сӯзишвориш бензин, газ, коробка пайдашаш автомат дар ҳамҷосои мошин футаст. Mercedes мотор дисечка дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камгаштагия, як даст гаштагия, аккумулятор 100%, системаи ходовои нав 100%, коробка 100%, мотор 100%, салон полностью девонагӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 85 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 813 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. чорум мошини фурӯши мои Toyota Camry мебошад ки соли барори 2011, объеми мотор DV5, сӯзишвориш бензин, коробка пайдашаш автомат дар ҳамҷосои мошин футаст, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояниш беҳтаринай, бе ягон камбудӣ. Camry D 2011 солаи, эскай тозаи, кожаи салонаи, мотор, коробка, ходовои 100%, гарантияш қатъӣ. мошин падзакас ай Дубай омагиай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 65 300 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 625 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. панҷум мошини фурӯши мо Opel Astra H мебошад ки соли барори 2006, объеми мотор 1.9, сӯзишвориш дизел, коробка пайдашаш механика дар ҳамҷосои мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кузов универсалай, другой светай, мошин дар ҳолати беҳтаринай, состояниш зури бадай. Opel Astra H бародаро 2006 солай, сӯзишвориш дизелай. бародаро, қарор дорад ин мошин дар Хуҷанд. нархи мошин 46 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 440 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. шашум мошини фурӯши мои Toyota Mark D мебошад ки соли барори 1997, объеми мотор DV4, сӯзишвориш бензин, коробка пайдачаш автомат дар ҳамҷосои мошин футаст. Toyota Mark D 1997 сол, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. расход надорад. состояниш беҳтаринай, ягон ҷои задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ, варидкадагӣ намеоибрад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 27 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 258 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳафтум мошини фурӯши мои Toyota Fielder мебошад ки соли барори 2008 сол, объеми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка пайдашаш автомат дар ҳамҷосои мошин футаст. растамош кашидагиай 2008 солай, кузов универсалай, свет серебристиай, объемиш 1.8, пробегиш 1300, автоматай. бародаро, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бе расходай. бародаро,
қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 80000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 765000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 8 мошини фурӯши мои Opel Antara мебошад ки соли бароришаш 2008 сол, объеми мотор ДВ4, сӯзиш буриш, бензин, газ, коробка педашаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаи ҳуҷҷатош яксола, мотор коробка 100%, соз задагӣ пусидагӣ надорад, аккумулятор нав. карочи мошинча зури бадай. илтимос одамои конкретни фақат занг бизанад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 60000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 574000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.